салом алейкум дӯстони гиромӣ, мутмаин ҳастам ки шумо борҳо рӯйхатҳои муайянеро ба хонандагони худ пешкаш кардед, аммо имрӯз мо дар захираи Playbuzz аз формати лист истифода бурда онро боз ҳам шавқовартар мекунем. Биед мегузарем ба сомона ва дар бахши Create листро интихоб мекунем. Лист яъне ин ки рӯйхат аст ва аз сабаби он ки Playbuzz ҳамчун як воситаи сохтани маводҳои интерактивӣ аст, пас он аз аксҳо иборат шуда метавонад ва аксҳоро шумо метавонед новобаста аз дохили худи сомонаи Playbuzz интихоб кунед. Биед акнун новобаста ба сохтани рӯйхати худ шуруъ мекунем. Он аз сарлавҳа иборат мебошад ва каме тавсироти матнӣ ки хонандаро ба мавзӯъ ворид месозад. айниҳол мо рӯйхати 7 китоберо месозем, 7 китоби тавсияиро ки онро ҳама шояд ки метавонанд хонанд ва бояд хонанд. Барои рушди шахсият хеле муҳим аст. оғоз мекунем аз матни тавсири ҳар як ин китоб ва ба ҳар як китоб ба ҳайси як чизи айёнӣ акс интихоб мекунем ва чхеле ки мебинед ҳар як пункти рӯйхати мо метавонад аз сарлавҳа иборат бошад. дар айни ҳол номи китоб, каме тавсирот дар шакли як ҷумла, на зиёда аз он ҳаракат кунед ки кӯтоҳтар бошед ва як акси гӯё ки ба ин китоб бахшида шудааст. айни ҳол ман ба ҳар як китоб пешакӣ аксро омода сохтам. акс яъне кадрҳо аз филмҳое ки дар асоси ин китобҳо сохта шудаанд ва каме тавсирот, каме суханҳо дар бораи мазмуни он китоб. ва чӣ хеле ки мебинед ба ҳар як акс мо як эффекти муайяне метавонем интихоб кунем. блур маъноро дорад ки каме аксро хира месозад ва барои дидани акс хонандаи шумо бояд ба он ба воситаи мушаки худ нохӯр занад. сеюм қисмаш ин зум аст, яъне ҳангоме ки ҳамин номи китоб ба экрани дар экрани хонандаи шумо пайдо мешавад, он зиёд шудан мегӯяд. мо тугмачаи паблишро пахш мекунем ва ҳамчун забони русӣ будани онро низ интихоб мекунем ва дар авзанае кушода шуда коди махсусро дар бахши эмбед интихоб карда онро дар сомонаи худ ҷо медиҳем. чӣ хеле ки дид хеле осон аст сохтани ин гуна рӯйхатҳо ва аз рӯи шаклу намуди воридсозӣ он ба дигар форматҳои захираи Playbuzz хеле монанд аст ва агар шумо дарсҳои қаблиро низ тамошо карда бошед, наворҳои омӯзиши қаблиро, пас шумо мебинед ки хеле қисматҳои умумӣ доранд ҳамаи ин форматҳо. чунин аст рӯйхате ки шумо мебинед. дар баъзе онҳо ман эффекти блурро интихоб кардам ва барои дидани акс новобаста хонандаи шумо бояд рӯи он нохӯн занад. ташаккур барои диққат. то навораи омӯзиши оянда.